мегузарем ба шаҳри пурраи хабарҳо. ҷавонзани 19 сола шавҳари худро ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ расонид. ҷиноят дар заминаи муноқишаи оилавӣ дар ҳудуди ҷамоати Навгилем рух дода, гумонбар шуда аз олоти корд истифода намудааст. Хабар медиҳад милитсияи Исфара. гузориши аввалини барнома оиди ин ҷиноят омода шудааст. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара оиди бо ҷароҳати халидаю бурида аз олоти корд ба беморхона дастрас гардидани шаҳрванд Фаридун Ҳасанови 20 сола истиқоматкунандаи шаҳри Исфара хабари фаврӣ ворид гардид. ҷинояти мазкур санаи 19 май дар заминаи муноқишаи оилавӣ рух дода, дар содир кардани он ҳамсараш Муъминҷонова Аниса Равшановна соли таваллудаш 2001 гумонбар дониста мешавад. аз пушти ҳамдигарнофаҳмӣ муносибатҳои оилавиашон ҷанҷолу моҷиро намуда, дар натиҷа Муъминҷонова Аниса ба воситаи корди хоҷагӣ як маротиба ба тарафи қафаси чапи синаи Ҳасанов Фаридун зада ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ мерасонад. айни ҳол аз тарафи шӯъбачи тафтишотии шӯъбае ки вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Tojikiston дар шаҳри Исфара нисбати Муъминҷонова Аниса Равшановна аз рӯи моддаи 110 қисми 1 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Tojikiston парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешкаш идома дорад. тавре далелҳо гувоҳӣ медиҳанд, сабаби ба вуқӯъ пайвастани ҷиноят мунозираи байни ҳамдигарии оилаи ҷавон аст ки бо расонидани ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ аз тарафи гумонбаршуда хотима ёфт. муноқиша дар ҳуҷраи хоб оғоз меёбад. ҳамсарон байни ҳам танҳо муноқишаи лафзӣ намуданд. ҳарчанд ҷарбдида нисбати зани худ ягон зӯроварии ҷисмонӣ нишон надода бошад ҳам, зан ба эҳсосот дода шуда бо истифода аз корди хоҷагӣ як маротиба ба тарафи чапи қафаси синаи шавҳар зарбаи воридшаванда зада ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад. چیزی گفتی نیتا گفت که اما نمیشه داویدم بودم این بچه کنده بود این بچه به استاد اونتکده استاد نکن گفت میبرایمی گم اگر با نمیدونم زیها گفته اینجا استاده بود که ما اینجا اونتش به استاده بودم کار دست من بود ترساندم. ҳаёту саломатии ҷабрида аз тарафи табибон ҳифз карда шуд, аммо кирдори содиршуда ба келини хонадон доғи ҷиноятӣ овард, зеро ҷароҳати расонидаро ташхиси судӣ тиббӣ ҳамчун зарари вазнӣ ба саломатӣ хулоса додааст ки дар ин асос нисбати гумонбаршуда бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид.